сандуқчаи зулбиё. силсила филми тасвирӣ. филми 21. ассалом бачаҳои азиз. салом. имрӯз мо меҳмони бобо ҳастем. мо аз тамошои дарахтону бозии шоҳпаракону хониши паррандагон ҳаловат мебарем. шопарак медорем. бале вафодор, шоҳпаракҳо хеле зебоянд, аммо онҳо барои доштан нестанд. аз паси онҳо давида бозӣ мекунем. манижа, беҳтараш расмашонро кашем. ман рангҳои гуногун дорам, коғаз ҳам ҳаст. фикри олиҷаноб, расми боғу шоҳпарак ва гулу паррандаҳоро мекашем. ман расмкаширо дӯст медорам. манижа, муқалламҳо канӣ? бижан, ман муқалламро фаромӯш кардам. акнун бе муқаллам чӣ тавр расм мекашем? намедонам. о, вафодор, ту чӣ кор кардӣ? ҳеҷ гап не, ҳозир таза мекунам. ана ин тавр. манижа, дастат ранголуд шуд. ваҳ! бежан, ёфтам. акнун кафи сурхи ман дар рӯи коғаз нақш мегузорад. манижаҷон, ман ҳам ҳамин тавр мекунам, вале ба ман ранги сабз махкул аст, барои он ки дар фасли баҳор ҳама ҷо сабзу хуррам аст. ана ин кафи сабзи ман, ана инаш кафи сурхи манижа. инро бин, акнун ду кафи даст шуд. ана нақши дастони мо кабутар шудаанд. биё изи панҷаи вафодорро низ гузорем. ана ин гапи дигар. дуто буданд, сето шуданд. ранги якум сурх, ранги дуюм сабз, ранги сеюм зард. акнун биёед аз рангҳои гуногун ҳарчӣ месозем. ана расми офтоба кашидем. чӣ хел манзараи зебо шуда? мо расмҳои гулзорро кашидем. манижа, ба назарат чунин наменамояд ки кафи дасти мо ба товус монанд аст? не, куҷояш ба товус монанд? бо як ранг расми товус кашидан намешавад. медонӣ ки рангҳои товус хеле зиёданд. ваҳ ваҳ, чӣ қадар ранги зиёд. ана бин вафодор, ин ранги сафед, сиёҳ, сабз, сурх, зард, кабуд, бунафш. ана акнун расми товусро мекашем. ҳа, айнан товус барӣ. лекин ту аҳамият додӣ ки товус чӣ хел бовиқор қадам мезанад? медонам, аҳамият додам. нигоҳ кун бежан, кафи сурхи дасти ман ба тоҷи хурус монанд шуд. манижа, медонӣ ки хурус чӣ гуна хислатҳо дорад? аввал ин ки сархез аст. дуюм, нотарсу далер аст. сеюм, рангорангу зебо аст. бежан, барои чӣ хурус саҳари барвақт ҳамаро аз хоб бедор мекунад? ман намедонам. ман ҳам намедонам. биё аз симурғ пурсем. симурғ! симурғ! салом, симурғ! салом, симурғ! салом бачаҳо, ба фикрам шумо боз дар ҳалли ягон масъала дармонде. бале, симурғ, барои чӣ хурусҳо саҳари барвақт ҷиғ мезананд? барои он ки хурус аз дамидани субҳ ва расидани рӯзи нав хабар мерасонад ва мегӯяд: аз файзи саҳар баҳра бубар. ҳар нафаре ки саҳар барвақт аз хоб хезад, рӯзаш хуш мегузарад ва кораш бобарор мешавад. ташаккур ба ту, симурғ. ту мушкили моро осон кардӣ. ман ҳамеша аз вохӯрӣ бо шумо хурсанд мешавам. хайр.
اما ایزی پنجه من با شپرک مانند شد. وف وف. کانی آنا بینید. офарин ана акнун ту шопаракатро дошта гирифтӣ. بله و یکنون همیشه همراه من می شود. чӣ хел зур! бачаҳо, акнун ёбед ки нақши дасти дигари ман ба чӣ монанд аст. офарин бачаҳо, биёед акнун ба лаби дарёча рафта дастҳоямонро мешӯем. وف وف. ماهی ها را هم تماشا میکنیم. ман бо чӯбам расм мекашам. ана 4 кунҷа, ана инаш 3 кунҷа. акнун бинед хонача. агар кашем 3 кунҷа, боз кашем байзача. ҳосил шавад дарахча. пешан ман аз оинаи нилгун дидам ки чӣ гуна дар болои шиша аз рек манзараи зебо месозанд. боз бо шохчаи дарахт пахта, ришта ё шам расм мекашанд. биёед акнун аз гил барои бобоямон чойнику пиёла созем. من табақча месозам. дастони мо то чӣ андоза сеҳрнок буданд? рост гуфтӣ маниша, дастони моҳир ҳама чизро офарида метавонанд. бале, ба шарте ки мо донишу фаҳмиши хуб дошта бошем. бачаҳои азиз, фаъолияти мо ба шумо писанд омад? фикру мулоҳиза ва расмҳои худро ба мо фиристонед. البته خیلی مقبول شد. تشکر به شما. با من هم معقول شد. акнун вақти хайру хушам расид. то боздид бачаҳои азиз. خیر بچه ها، رسم های شما را انتظاریم.